таъмини амнияти фазои мамлакат ва ҳамлу нақли ҳавоии шаҳрвандону меҳмонон яке аз ҳадафҳои аслии ҳар як давлати мустақил дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ барои таъмини амнияти фазои мамлакат, барои парвозҳо ва ҳамлу нақли ҳавоии шаҳрвандону меҳмонон, беҳтар гардонидани хизматрасониҳои аэронавигатсионӣ ва ҷалби бештари хатсайрҳои транзитӣ тавассути масири ҳавоии мамлакат, сохтори муҳими давлатӣ, корхонаи воҳиди давлатии Тоҷик аэронавигатсия фаъолият менамояд, ки дар ин самт нақши назаррас мегузорад. бояд гуфт ки барои беҳтар намудани хизматрасониҳои аэронавигатсионӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат тадбирҳои бузург ва муосир бештар амалӣ карда мешаванд, ки аз таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайваста ба рушди ин соҳа шаҳодат медиҳанд. бо дастгирӣ бевосита ва таваҷҷӯҳи пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе бунёд намудани манораи нави назоратӣ, танзимнамоии корхонаи воҳиди давлатии Тоҷик аэронавигатсия аз ҷумлаи ин тадбирҳои дар шароити имрӯза муҳим ба ҳисоб меравад. таъкид кардан ба маврид аст, ки ин иншооти муҳташами аэронавигатсионӣ, ки бо ҳидоят ва дастгириҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ба истифода дода шуд, дар доираи созишнома байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии Франсия оид ба сохтмони манораи назоратӣ, танзимнамоӣ дар давоми 18 моҳ бунёд карда шудааст. дар дохили раёсати мо се зерсохтор ҳастанд. яке аз онҳо бахши коркарди муқаррароти парвозҳо мебошад, ки барои коркард тафтиш ва интишор додани нақшаҳои парвозҳо, яъне схемаҳои парвозҳо мебошад. имрӯз ба истифода додани манораи муназзимӣ барои корхона имконият фароҳам меояд, ки дар самти татбиқи барномаҳои VGS 84, яъне системаи геодезии умумиҷаҳонӣ, ки дар ташкилоти байналмилалии авиатсияи гражданӣ омадааст ва ҳамчун ба навигатсия дар асоси хусусиятҳое, ки бо номи PBN аст, дар ҷумҳурии Тоҷикистон қадамҳои устувор гузаронид. айни замон парвозҳо дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон таърихи навигатсияи анъанавӣ иҷро мешавад, ки он аз таҷҳизотҳои заминӣ вобаста мебошад. навигатсия дар асоси хусусиятҳо бошад, аз мавораҳо, яъне спутникҳои ба номи GPS, GLONASS баҳра мебардорад ва имкон медиҳад, ки схемаҳои нави муосир ва бехатар тайёр намуда, бехатарии парвозҳоро ба маротиб беҳтар намоем. манора дар таъмини бехатарии парвозҳо аҳамияти бузург дошта, яке аз муҳимтарин иншоот барои идораи парвозу нишасти киштиҳои ҳавоӣ ба шумор меравад ва мутобиқ ба меъёру талаботҳои созмони байналмилалии авиатсияи гражданӣ сохта шудааст. аз ноҳияи Рашт чархбол бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба самти Душанбе парвоз кард. вақти парвоз тақрибан 45 дақиқаро дар бар мегирад. ҳозир бошад чархболи пешвои миллат дар ҳавост. мо онро дар хатти ҳаракати ҳавоӣ назорат аст. интизори фуруд омадан ба аэродроми Душанбе ҳастем. тамоми таҷҳизоти кории манораи назоратии танзимнамоӣ аз ширкатҳои бонуфузи истеҳсолии Аврупо буда, ҳайати назоратчиёну танзимгарони парвозу нишастҳои ҳавопаймову чархболҳо аз муосиртарин технологияи аэронавигатсионӣ истифода менамоянд. дар соли 2017 мо тавонистем 11 роҳи ҳавоии байналмилалӣ кушода ба истифода супорем, ки 3 маротиба истифодабарандагони фазои ҳавоии ҷумҳурии Тоҷикистонро зиёд намуд. баробари мавриди баҳрабардорӣ қарор додани манораи танзиму назоратӣ акнун дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе аз ҷониби ҳайати кории корхонаи воҳиди давлатии Тоҷик аэронавигатсия ба нақшагирӣ ва ҳамоҳангсозии истифодаи фазои ҳавоӣ, хизматрасонии маълумоти парвозӣ, машваратӣ, танзимгарӣ, огоҳсозии садамавӣ ва назорати риояи қоидаҳои истифодабарии фазои ҳавоии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шароити муосир ва мутобиқ ба талаботи меъёрҳои байналмилалии аэронавигатсионӣ анҷом дода мешавад. фаъолияти асосии раёсати хизматрасонии ҳаракати ҳавоӣ баҳри таъмин намудани бехатарӣ ва мунтазами парвозҳо дар фазои ҳавои ҷумҳурии Тоҷикистон равона гардидааст. ҳамаи мутахассисони раёсат омӯзиши соҳавиро дар донишгоҳҳову академияҳои махсуси авиатсионӣ берун аз кишвар хатм кардаанд.
баландии манора 41 аз 123 метр буда дар қисми болои он толори кории танзимгарон ҷойгир аст ки дар пояи баландии 36 метр бунёд гардидааст. таъкид кардан ба маврид аст ки дар корхонаи воҳиди давлатии тоҷик аэронавигатсия дар 21 зерсохтор 469 нафар кор мекунанд ва дар анҷом додани вазифаи мураккабу заҳматталаби назорату танзими парвозҳо ва ҳарими ҳавоии тоҷикистони соҳиби истиқлол нақши назаррас мегузоранд. аз шумораи умумии кормандони соҳа 94 нафар аз ҳисоби зануну духтарон мебошанд ки дар ин вазифаи пурмасъулият садоқатмандона фаъолият менамоянд. чун падарам солҳои зиёд танзимгари идораи ҳаракати ҳавоӣ ҳастанд, ман низ орзу мекардам ки танзимгар бошам. аз ин рӯ барои соҳиб касб гардидан ба донишкадаи авиатсионии нақлиёти шаҳри санкт петербург дохил шуда хатм кардам. акнун мехоҳам ки бо ин касби интихоб кардаи худ ба халқу миллат хизмат кунам. бояд гуфт ки барои баланд бардоштани малакаи касбӣ ва донишу таҷрибаи кормандони соҳа соли 2018 аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии тоҷик аэронавигатсия маркази таълимии авиатсионӣ таъсис дода шуда барои беҳтар намудани фаъолияти корӣ маркази идораи ҳаракати ҳавоӣ аз ҳисоби маблағҳои худи корхонаи воҳиди давлатии тоҷик аэронавигатсия пурра таъмир карда шудааст. ҳамчунин бо ин мақсад дар давоми солҳои 2016-2019 дастгоҳу таҷҳизоти муосири соҳавӣ харидорӣ карда шудааст. ҳаракати ҳавоӣ гуфта ҳамин вақте ки аз таваққуфгоҳ ҳаракати тайёра сар мешавад то фуруд оман дар дигар фурудгоҳ ва то таваққуфгоҳ бо бозистодан. саҳни манораи назоратӣ танзимнамоӣ пурра чароғон ва гулу сабзкорӣ гардида намои зебою муосир дорад. дар рӯзи ифтитоҳи манораи нави назоратӣ танзимнамоӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо сатҳу сифати корӣ ва усули идора танзиму назорати масири парвозҳо дар фазои тоҷикистон шинос шуда аз кормандони соҳа даъват ба амал оварданд ки дар иҷрои вазифаи касбии худ масъулиятшинос бошанд ва содиқу поквиҷдон ба нафъи ватану миллат хизмат намоянд. зеро ки ба нақшагирӣ ва ҳамоҳангсозии истифодаи фазои ҳавоӣ, хизматрасонии маълумоти парвозӣ, машваратӣ, танзимгарӣ, огоҳсозии садамавӣ ва назорати риояи қоидаҳои истифодабарии фазои ҳавоии ҷумҳурии тоҷикистон, таъмини тартиботи иҷозатдиҳии истифодаи истифодабарии фазои ҳавоӣ, расонидани кӯмак ба экипажҳои ба фалокат дучор омада ва ҳодисаҳои фавқулода дар вақти иҷрои парвозҳо, таъмини истифодабарандагони фазои ҳавоӣ бо маълумоти аэронавигатсионӣ, маълумоти обу ҳаво, ташкили ба ҳисобгирии хизматрасонии парвозҳои ҳавопаймоҳо, нақшагирӣ ва амалӣ гардонидани инкишофу рушди соҳаи аэронавигатсия ба истифодабарандагони фазои ҳавоӣ, фароҳам овардани таъминоти хизмати радиотехникӣ ва алоқа хизматрасониҳое мебошанд ки дар ин шабу рӯзҳо аэронавигатсияи тоҷик анҷом медиҳад ва аз ҷумлаи вазифаҳои пурмасъулияту мураккаб ба ҳисоб мераванд.